Ду крат чор чанд мешавад? Чор. Чор. Ду крат чор шаш мешавад. Дидӣ, ту намедонӣ. Буре ҳамун туро мактаб буда накор. Мактаб мерӣ? Не. Намерӣ мактаб? Охи, ту намедонӣ, боз як қонуни нав буронда дар Тоҷикистон, фаҳмидӣ? Нигоҳ ку, кудоме ки ҳамин синфи 1 то 11-ро мехону ку, нигоҳ ку, маълиморо дидӣ? О, ани маълиморо ядшу метиҳанд. Та и қонун нав бурондига, фаҳмидӣ? Ани ки мери мактаб ё не? Да, мактаб мерам. Я бачак номуш Далер навистае, ки ака, чӣ кор кунем, ки пули қилин кам шуд? Хай, чӣ кор мекунӣ, додар? Зан намегирӣ, охи, дига чӣ кор мекунӣ? Бовар ки, ин савола, ака, чӣ хеле ҷавоб дем? Ин савола мумкин ҳамон чиз камай, арӯсо каманд, не ки камам нестанд, духтаро бисёранд. Намедонам, кадом нафаре ки медонад, дар ҳамаи ахирон видео ино бинависӣ, ки чтобы ҳамун Далер бидури, ҳамун ҷавобшо бигир, ки чӣ кор кунем, меге ки пули қалин кам шава. Ҷавобтон ҳамун ҷо бинависен. Ҳамун бачаак, бовар ки, азоб кашидесайда. Марҳамат кунед.